Зиндагӣ худ як пайроҳа аст, пайроҳае, ки ҳар инсон онро бо қадамҳои худ месозад. Барои баъзеҳо ин роҳ ҳамвор аст, аммо барои бархе дигар пурпечутоб. Маҳз ҳамин пайроҳа аст, ки орзуҳо санҷида мешаванд, ирода қавӣ мегардад ва шахсият шакл мегирад. Имрӯз мо аз рӯзгори наврасе қисса мекунем, ки ҳанӯз аз хурдсолӣ ин пайроҳаи душвор, яъне паҳлавониро интихоб кардааст. Пайроҳае, ки субҳҳои барвақт оғоз меёбад, бо машқҳои сангин давом мекунад ва бо умеди фардои беҳтар анҷом меёбад. Барои ӯ ҳар рӯзи нав як қадами дигар ба сӯи орзуҳояш аст, ҳар тамрин як дарси зиндагӣ, ҳар мусобиқа имтиҳони ҷасорат, бовар ба худ ва эҳтиром ба ҳариф. Қаҳрамони барномаи имрӯза Муҳаммад Зиёев мебошад, наврасе, ки бо меҳнати зиёд, дастгирии оила ва роҳнамоии мураббияш орзуҳои бузургро дар дилаш мепарварад. Ӯ дар роҳе қадам мезанад, ки на ҳама ҷуръати интихобашро доранд, пайроҳае, ки қаҳрамонӣ аз он оғоз меёбад, вале танҳо бо заҳмат ба анҷом мерасад. Ин барнома танҳо қиссаи як варзишгар нест, ин қиссаи ирода аст, қиссаи умед, қиссаи наврасе, ки имрӯз тамрин мекунад, то фардо муаррифгари давлату миллати хеш бошад. Ин аст пайроҳа, пайроҳаи зиндагӣ ва орзуҳои Муҳаммад Зиёев. Ман гӯштинги ҷудо машқ мекунам ва ин варзишро хеле дӯст медорам. Варзиш ба ман сабр, қувва ва ба худ боварӣ меомӯзонад. Ман дар мусобиқаҳо дар давлатҳои гуногун иштирок кардаам. Дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон ду маротиба ҷойи дуюм ва як маротиба ҷойи сеюмро ба даст овардам. Дар шаҳри Оши Ҷумҳурии Қирғизистон ҷойи аввалро ба даст овардам. Ҳамчунин дар шаҳри Астанаи пойтахти Ҷумҳурии Қазоқистон ҷойи аввалро ба даст овардам. Дар ин роҳ мураббии худ Аъзам Исоқов саҳми бузург дорад. Шавқу завқи Муҳаммад ба варзиш тасодуфӣ нест. Аз овони хурдсолӣ, ҳанӯз он замон, ки ӯ рақобатҳои паҳлавонони тоҷикро дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ аз экранҳои телевизион тамошо мекард, қалбаш ба олами ҷудо пайваст. Ҳар партофт, ҳар ғалаба ва ҳар садои суруди миллӣ дар саҳнаҳои байналмилалӣ дар дили кӯдаконаи ӯ тухми орзуро мекошт. Шавқи гӯштингирӣ майда будам. Темур Раимов, Сомон Муҳаммадбеков, ҳамёро тамошо мекардам, ба гӯштин завқам бисёртар шуд. Муҳаммадҷон аз хурдӣ ба гӯштини ҷудо беҳад завқи бисёр дошт ва дар хона беҳад бисёр гӯштину гӯштингирӣ мекард ва мо инро ба зали Аъзам Исаков муаллим бурдем, дар он ҷо ба тамрин супоридем. Беҳад машқҳояш машқҳои зебо буд. Баъд аз ҳамин ҷо оста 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 гӯштинҳош беҳад гӯштинҳои хубтар шуданд. Доимо ҷои аввалро ишғол мекард ва муаллим Аъзам Исаков гуфт, ки беҳтарин шогирди ман мешавад. Падаре, ки худаш дар овони ҷавонӣ орзуи паҳлавон шуданро дар дил дошт, ин шавқу ҳаваси фарзандро хуб эҳсос кард. Вақте Муҳаммад ҳамагӣ 6 сол дошт, падараш дасташро гирифта ба толори тамрин бурд, ба ҷое, ки на танҳо мушакҳо, балки ирода ва хислат ташаккул меёбанд. Аз ҳамон рӯз то имрӯз Муҳаммад Зиёев зери роҳнамоии мураббӣ бо таҷриба Аъзам Исоқов тамрин мекунад. Ин роҳ осон набуд, аммо муҳити оилавие, ки пур аз муҳаббат ба гӯштин ва паҳлавонӣ аст, ба Муҳаммад қувваи дучанд мебахшад. Ман худам аз аввал, аз хурдсолӣ беҳад завқи бисёр доштам ва аз сабабе ки шарту шароити ӯ вақт набуд дар ҳами мақсад гӯштингирӣ, дигар натонистам тамрин карда ва ба шаҳр омадам. Вай писарам Муҳаммадҷон ба гӯштингирӣ беҳад завқ дошт. Мақсад завқи худамро дар ҳамин писарам сарф карда, ҳозир дар мусобиқаҳое ки писарам қатӣ меравам, доим ба ҷойҳои аввал сазовор мешавад ва шавқи ман боз ҳам зиёдтар шудааст. Вақте ки Муҳаммад синни 6 сола буд, ӯро ба толори варзишӣ мо оварданд. Хело бачаи чолок буд, нисбати ҳамсолони худаш хело фарқият мекард. Вақте мо бо ӯ кор мекардем, бисёр усулҳое ки ҳамин намуди гӯштини дзюдода буд, ба ҳамун усулҳоя бисёр айхуд мекард. Ҳамин кор кардам, навеса инамин бояд рава биёям. Дар ин оила гӯштину гӯштингирӣ танҳо як навъи варзиш нест, он тарзи зиндагист, мактаби ахлоқ ва роҳи тарбия. Муҳаммад инро на бо сухан, балки бо амал нишон медиҳад. То имрӯз ӯ дар мусобиқаҳои зиёде ҳам дар дохили Тоҷикистон ва ҳам берун аз он иштирок карда, номашро дар рӯйхати ғолибон сабт кардааст. Ҳар як мақоми ифтихорӣ натиҷаи заҳмати шабонарӯзии ӯ, мураббӣ ва падараш аст. Ман ҳамроҳи мураббияш доимо дар тамринҳояш худам ҳар рӯз дар тамринҳои Муҳаммадҷон дар хати мураббӣ маслиҳат мекунем ва Муҳаммадҷонро доим мотиватсия метиҳем, ки машқҳои зебо кунад. То инҷо маро падарам вақте маро ба зал мебарад ва боз ба хона меорад. Дар мусобиқаҳои берун аз Тоҷикистон падарам маро ҳамроҳӣ мекунад ва бо ман меравад. Дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон бо ман рафт. Барои Муҳаммад ҳар рӯз бо ҳадафи муваффақ шудан дар ин роҳ оғоз меёбад. Субҳе ки барои бисёре аз ҳамсолонаш танҳо оғози як рӯзи оддӣ аст, барои ӯ идомаи роҳест, ки бо меҳнат ва интизом бунёд шудааст. Ҳар бастани камарбанд ваъда ба худ аст, ваъдае ки имрӯз низ бояд қавитар аз дирӯз бошад. Ҳоло фасли сармост, аммо хунукӣ барои ӯ монеа намешавад, чунки Муҳаммад медонад, ҳар мушкилӣ боз паси худ хушнудӣ дорад. Сармо иродаашро суст намекунад, баръакс, ӯро обутоб медиҳад. Худи Муҳаммад мегӯяд, ки машқ кардан дар ҳавои сард барояш илҳомбахш аст. Аз ҳамин рӯ дар давоми ҳафта се-чор рӯз ӯ макони мувофиқ меёбад ва давидан мебарояд ва бо тарзу услуби хоси худ танҳо машқ мекунад. Ин ҷо касе ӯро маҷбур намекунад. Ин ҷо танҳо худи ӯст ва ҳадафҳояш. Ҳар қадаме ки мезанад, ӯро ба орзуҳояш наздиктар месозад. Баъд аз тамринҳо дар боду ҳавои тоза Муҳаммад ба хона бармегардад, аммо ҳатто дар хона ҳам ӯ ором намешинад. Бо дударчааш гӯштингирӣ мекунад, механдад, меомӯзад ва боз меомӯзонад, чунки Муҳаммад худро бидуни ин риштаи варзиш тасаввур карда наметавонад. Ҳатто ба варзиш машғул шуданаш шавқи дударчаашро ҳам ба ин риштаи варзиш бедор кардааст ва додараш Абдумолик ҳам дар пайравӣ аз роҳи интихобкардаи бародараш мехоҳад ӯ низ паҳлавон шавад. Шавқи завқи Муҳаммадҷонро додарашонро дида, Абдумоликҷон ҳам ба ҳами гӯштин дзюдо беҳад ҳавас дорад ва Муҳаммадҷон баъди тамрини худаш аз зал омада, дар хона Абдумоликҷонро ба гӯштини дзюдо тамрин дода, завқу чияшро беҳад зиёд мекунад. Абдумоликҷон ҳам беҳад ҳозир гӯштинҳои Муҳаммадҷонро дида Ранги Муҳаммадҷон гӯштин мегирад ва дар мусобиқаҳои рафта ҷои намоёнро ишғол менамояд. Баъд аз нисфирӯзӣ Муҳаммад омода мешаваду ба мактаб меравад. Ӯ медонад, ки барои паҳлавони хуб шудан танҳо қувваи ҷисмонӣ кофӣ нест. Дониш калиди муваффақият аст, ҳатто дар варзишам. Муҳаммад дар муассисаи таҳсилоти умумӣ асосии рақами 57 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе таҳсил мекунад. Дар ин ҷо Муҳаммадро ҳамсолонаш ҳамчун як варзишгари боодобу намунавӣ эҳтиром мекунанд. Вақте мо вориди синфашон шудем, ҳама ором буданд. Муҳаммад дар қатори дигар ҳамсабақонаш нишаста, бо диққат ба омӯзиши дарсҳо машғул буд. Муҳаммад бачаи хеле хуб мебошад. Вай дар бисёри дарсҳо фаъолу аъло иштирок мекунад. Вай баъд аз дарси мактабиаш ба варзишҳо машғул мешавад. Ва мо фахр мекунем, ки чунин талаба дорем ва вай номбардори ватан аст. Мо дар оянда барои Муҳаммад муваффақият орзумандем ва мехоҳем ҳамеша ҳамин хел номбардори ватан бошад. Дар оянда барои Муҳаммадҷон боварӣ комил гуфта метавонам, ки ин бача дар оянда номбардори Тоҷикистон, номбардори парчами Тоҷикистон мешавад. Хайр, масъалаи хонданҳош беҳад бачаи хуб аст, бачае ки мисол ором табиат аст. Якумаш мегӯянд, ҳамин оили солим фарзанди солим мегӯянд. Раҳмат ҳамун падару модар, ки ҳамхел фарзанд тарбия карданд. Ӯ кӯшиш мекунад, ки на танҳо дар толори ҷудо, балки дар синфхона низ фаъол бошад, чунки пайроҳаи қаҳрамон танҳо аз як роҳ намегузарад. Он аз дониш, интизом ва масъулият оғоз меёбад. Омӯзгорон ва ҳамсабақони Муҳаммад низ аз одоби намунавӣ ва хониши хуби ӯ бо ифтихор ёдовар мешаванд. Ба гуфтаи онҳо, Муҳаммад на танҳо дар варзиш, балки дар илмомӯзӣ ҳам аз ҷумлаи хонандагони фаъол ва муваффақ ба шумор меравад. Тӯли 4 сол аз ҳамаи фанҳои ибтидоӣ ба Зиёев Муҳаммадҷон дарс ва таълим доданд. Зиёев Муҳаммадҷон ҳамчун хонандаи фаъол, хушмуомила, бо ҳамсинфош хеле хушмуомила аст, дар дарсҳо ором аст ва ба варзиш шавқу рағбати зиёд дошт. Аз он рӯзе ки ба варзиш шавқу рағбат зиёд дошту аз он рӯзе ки ба варзиш машғул шуданд, вай боз ба дарсҳо бисёртар, зиёдтар, яъне бо тайёрии комил меомад. Мо хеле хушҳол ҳастем, ки Муҳаммадҷон дар мактаби мо таҳсил мекунад ва парчами Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ, яъне, баланд бардоштааст. Муҳаммад барои ҳамсолонаш намуна аст, намунаи он ки чӣ гуна метавон ҳамзамон варзишгар буд ва ҳам хонандаи хуб. Омӯзгорон ва дӯстонаш ба Муҳаммад дар оянда бурдборӣ ва комёбиҳои назаррасро таманно доранд. Онҳо мутмаинанд, ки ин наврас бо чунин ирода ва чунин тарбия метавонад ба ҳадафҳои бузург бирасад. Ба гуфтаи онҳо, чунин хонандагон ифтихори ҳар як муассисаи таълимӣ ба ҳисоб мераванд. Муҳаммад Зиёев имрӯз танҳо як хонанда ё як варзишгар нест. Ӯ намунаи пайвастани дониш ва варзиш, тарбия ва ирода, орзу ва амал аст. Пайроҳаи ӯ аз мактаб оғоз мешавад, дар толори варзиш шакл мегирад ва ба сӯи фардои умедбахш идома меёбад. Муҳаммад бачаи фаъол ва дар дарсҳо фаъолона иштирок карда ва фанҳои дақиқро хеле дӯст медорад ва хеле дар фанҳои дақиқ фаъол аст. Ман ба Муҳаммад комёбиҳои зиёд ва мехоҳам, ки дар мусобиқаҳо иштирок карда, ҷойҳои намоёнро ишғол кунад. Баъд аз анҷоми дарси мактаб Муҳаммад ба хона бармегардад, вале рӯзи ӯ ҳанӯз ба охир нарасидааст. Ӯ боз омодагӣ мегирад, ин навбат барои тамрин, тамрине ки қисми ҷудонашавандаи рӯзгори Муҳаммад гаштааст. Ҳамарӯза Дар ин роҳ падараш ҳамроҳи ӯст. Ин ҳамроҳӣ танҳо роҳпаймоӣ нест, ин дастгирӣ, эътимод ва бовар ба фарзанд аст. Дастгирии падар Муҳаммадро боз ҳам ба машқ ҷалб месозад, иродаашро қавитар ва ҳадафҳояшро равшантар мекунад. Дар толори тамрин ин навраси матинирода барои худ сабукӣ намеҷӯяд. Ӯ мекӯшад ҳар як усулро ба хубӣ аз худ кунад, ҳар як ҳаракатро садҳо бор такрор намояд. Муҳаммад ҳар як гуфтаи мураббиашро бо диққат гӯш мекунад, маслиҳатҳоро қабул мекунад ва бо меҳнати пайдарпай онҳоро ба амал табдил медиҳад. Дастгирии падари Муҳаммад дар муддатча, ки ҳар як тамрине, ки дар ҳамин толор мегузарад, агар дар як ҳафта мо 5 маротиба машқ кунем, 5 маротиба ҳам падараш мебиёяд, дар машқҳо иштирок мекунад. Вақте ки Муҳаммад падараша мебинад, бо рӯҳонӣ, бо машқу шавқу завқаш бо дигартарак мешавад. Ҳолатҳои сихват ки мешавад, бо мақсад вақте ки падараш ҳамонҷа бошад, бо вообще Муҳаммад дига хел гӯштин мегирад, гӯштинаш дига мешавад. Падарашам хеле завқи бисёр дорад, ки мақсад фарзанди мо шогирд бо ҳамхе мақсад меҳнат кардан бигирем. Дар оянда мехоҳем, ки ба мусобиқаҳои байналмилалӣ, мақсад дар байни ҷавонон, дар байни калонсолон, умед дорем, ки агар ҳамхе мо туғрӣ меҳнат кунем, ягон ҷо хатогӣ накунем, оянда умед дорем, ки чемпионатҳои ҷаҳон, чемпионатҳои Азия, Олимпиада Муҳаммад қатӣ мо баромад. Ин ҷо истеъдод танҳо оғоз аст, пайравӣ бошад натиҷаи меҳнат. Муҳаммад медонад, ки роҳи ғалаба аз ҳамин ҷо мегузарад, аз толоре, ки заҳмат қувва мешавад ва орзу шакли воқеият мегирад. Тамринҳои Муҳаммад ҳамроҳи мураббиаш сабук нест. Машқ бисёр ҷиддӣ мегузарад, зеро ҳарду хуб медонанд, ки натиҷаи бузург бе заҳмати зиёд ба даст намеояд. Муҳаммад бартариш дар чӣ хубтара, ки вақте ки мо хатои ҳамкорӣ мекунем, ҳар як хатогии худча ҳаракат мекунад, ки худаш хатогии худча ислоҳ кунад. Мақсад мо нишон метавонем, ки мақсад ҳамин усул ҳам кардан дар омадан дар кораю ҳамин чизҳои худаш нисбати ҳамсолаи худаш фикронӣ созтара кард. Дасти рост шава ҳамин ҳолати ба ҷошинанда мебардорӣ, на даста дидед, дасти неҷара хӯра, ҳамин даста ки қапидӣ, ниак ҳамина ба тамоми қувват сини пеш мекашӣ, кашиди, одам хирижидӣ, дроз шид, ҳеч дига дар кор нест. Мураббӣ ва шогирд дар якҷоягӣ заҳмат мекашанд, дар як ҳадаф муттаҳиданд ва ҳар рӯз як қадам ба пеш мераванд. Аллакай имрӯз Муҳаммад миёни ҳамсолонаш фарқ мекунад, на танҳо бо қувва, балки бо фаҳмиши ҷудо, интизом ва масъулияти баланд. Дар баробари тамрин дар толори асосӣ, дар бисёр ҳолат мураббиаш Муҳаммадро барои гӯштингирӣ ба дигар толорҳо мебарад, зеро маҳз дар чунин рақобатҳо маҳорати воқеӣ ташаккул меёбад. Муҳаммад мефаҳмад, ки барои бузург шудан бояд аз муҳити худ берун рафт, бояд худро санҷид ва бояд ҳар рӯз беҳтар аз дирӯз шуд. Дар пайравӣ аз ҷудокорони ватанӣ, аз ҷумла Эмомалӣ Нуралӣ, Муҳаммад орзуи бузург дорад: ба даст овардани медал аз чемпионати ҷаҳон ва бозиҳои олимпӣ. Аз ҳамин рӯ дар вақтҳои холигӣ, ҳангоми сарҷамъ шудани оила, онҳо якҷоя наворҳои ҷудокорони тоҷикро тамошо намуда, миёни ҳам машварат мекунанд. Барои Муҳаммад ин танҳо тамошо нест, ин дарси нав аст, дарси зиндагӣ ва варзиш. Бештар ба Нуралӣ Эмомалӣ, гӯштингири Тоҷикистони худамон, беҳад гӯштинӣ шурӯъ мегирад. Беҳтар ба ҳамун завқ ва ҳавас дорад, ки ранги ҳамин Нуралӣ Эмомалӣ дар чемпионатҳои ҷаҳон, олимпӣ рафта, ҷои аввалро машғул кунам ва аз хитаи Осиё, мақсад, давлатҳои дигар бисёртар дар компютераш ҳамвора монда, тамошо карда, мақсад, приёмҳои ҳамвора омӯхта, дар ҳамин гӯштинҳои чӣ истифода мебарад. Ман Эмомалӣ Нуралиро дар чемпионати ҷаҳон дидам, ки чӣ тавр бо боварӣ ба татами мебарояд ва якумин медале аст, ки дар чемпионати ҷаҳон нуқра Эмомалӣ Нуралӣ онро овардааст. Ҳамчунин боз дар бозиҳои олимпиам иштирок кардааст. Ман ҳам мехоҳам мисли Эмомалӣ Нуралӣ шавам. Ман дар баробари Эмомалӣ Нуралӣ боз давлатҳои дигар он ошёиро пайгирӣ мекунам. Мехоҳам боз бо мисли ӯ шавам ва чемпиони олимпиадаву чемпиони ҷаҳон гардам. Орзуҳои бузург дар муҳити дуруст шакл мегиранд ва Муҳаммад имрӯз дар ҳамин муҳит ба сӯи фардои бузург қадам мегузорад. Тӯли 3 сол бо Зиёев Муҳаммадҷон машқу тамрин мекунам. Ман бо ӯ бо шаҳри Тошканд рафта ва ӯ ҷои дуюмро гирифта ва дар мусобиқаҳо мо бо ҳамроҳии ӯ ба дигар давлатҳо рафта, ҷойҳои намоёнро мегирем. Муҳаммадҷон Зиёев машқу тамринҳои худро бо мо мекунад. Муҳаммад ҳангоми тамрин хеле хуб буда, дар ҳама чиз фаъолона иштирок мекунад. Дар оянда барои Муҳаммад мо бурдиёри зиёдро орзумандем. Бо ин ҳама заҳмату кӯшишҳои пай дар пай, Муҳаммад имрӯз аллакай дар зиёда аз 30 мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат варзидааст ва дар онҳо ба натиҷаҳои арзанда даст ёфтааст. Узбекистон. Қирғизистон, Қазоқистон — инҳо танҳо номҳои кишварҳо нестанд, инҳо саҳифаҳои ифтихории пайроҳаи Муҳаммаданд. Дар ин майдонҳо Муҳаммад бо ҳунарнамои олӣ борҳо рӯи суфраи зафар ҷой гирифтааст. Чандин маротиба ба хотири ҳунари арзанда нишон доданаш парафшонии парчами Тоҷикистонро тамошо кардаем ва садои суруди миллиро шунидаем. Ин лаҳзаҳо натиҷаи як рӯз ё як моҳ нестанд, ин самараи солҳо меҳнат, сабр ва бовар ба орзуҳояш аст. Муҳаммад, агар хато накунем, аз мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуриявиву мусобиқаҳои байналмилалӣ на камтар аз 30 мусобиқа баромад кардага. Аз 30 мусобиқа баромад кардаги, ду мусобиқа бой додага, дигар ҳамаи мусобиқаҳода медал дорад, соҳиби медал гаштагай. Дар Тоҷикистон мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ дар ҷо гирифтагай, аз Тоҷикистон берун дар мусобиқаи дар Ҷумҳурии Узбекистон, дар шаҳри Ташкент баромад кард, яке аз якум номерои яки Узбекистон буд. Дар вазми 29 кило як муддати як 19 дақиқа гӯштин гирифтанд. Як чанд партов кард, партовти Муҳаммада ҳисоб накарданд. Охирон партофт, дига ҳамн доварои худшон тан доданд, ки мақсад зури ҳамин бача намераса, ҳамин бача ки тоҷик бача мо вай кунем. Ҳамунҷа Муҳаммад ҷои дуюмро ишғол кард. Бо соли дигар рафт, баромад кард, ҷои якум. Узбекистонда, Қазоқистондам рафт, ҷои якума баромад, ҷои якума гирифт. Қирғизистондам нав ҷои якума гирифт, ки мақсад беҳад бо партофтҳои хуб баромади хуб кард. Ман дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон, дар Ташкент, шаҳри Ташкент, пойтахти Ҷумҳурии Ӯзбекистон, як маротиба ҷои дуюм ва як маротиба ҷои сеюмро ба даст овардам. Дар шаҳри Самарқанда ҷои дуюмро ба даст овардам ва дар Ҷумҳурии Қирғизистон аз ҷудокори қазоқ, қирғиз, узбакро шикаст диҳам ва ба финал ба ҷудокори узбак баромадам. Онро бо як ҳаракатам мағлуб сохтам. Дар Ҷумҳурии Қазоқистон, шаҳри Астана, 5 рақибамро шикаст додам ва ҷои якумро ба даст овардам. Ман давоми 5 сол аст, ки ба гӯштинги ҷудо машқ мекунам ва зиёда аз 30 медал дорам. Дар ин роҳ мураббии худ Аъзам Исоқов саҳми бузург дорад ва дар оянда бо бештар кӯшиш мекунам, машқ кунам бо мураббии худ ва парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. Падари Муҳаммад вақте дид, ки меҳнати пайваста, сабру таҳаммул ва иродаи қавии фарзандаш дар арсаи байналмилалӣ самар оварда истодааст, масъулияти худро танҳо бо шод шудан маҳдуд накард. Ин пирӯзиҳо барои ӯ на танҳо ифтихори як падар, балки ангезаи нав барои хизмат ба ҷомеа ва ояндаи ҷавонон гардид. Бо ҳамин ният ӯ дар зодгоҳаш ноҳияи Ҳамадонӣ ба хотири гиромидошти дастовардҳои варзишии фарзандаш ва пеш аз ҳама барои боло бурдани завқу шавқи наврасон ба ин риштаи варзиш ташкили мусобиқаҳои варзиширо миёни наврасон роҳандозӣ намуд. Ин мусобиқаҳо ба як мактаби тарбия табдил ёфтанд, мактабе ки дар он на танҳо рақобат, балки дӯстӣ, эҳтиром, ирода ва ҳисси ватандӯстӣ омӯзонда мешавад. Ҳадафи асосии падари Муҳаммад аз ташкили чунин чорабиниҳо равшан аст: бедор кардани орзу дар дилҳои кӯдакон, нишон додани он ки бо меҳнату заҳмат метавон аз як деҳаи оддӣ то саҳнаҳои бузурги байналмилалӣ расид. Ӯ мехоҳад ҳар як наврас дарк намояд, ки варзиш танҳо майдони қувваозмоӣ нест, балки роҳи худшиносӣ, тарбия ва муаррифии давлату миллати хеш дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад. Орзуи мо ҳамея, ки мақсад иққа соле ки мо бачаи 6-сола бача буд, мақсадат меҳнат кардем. Падаршам дар бари фарзандши, дар бари мураббӣ ростай. Мо мехостем, ки дар оянда мусобиқаҳои баландтарин, яъне ки чемпионати Азия, чемпионати ҷаҳон ва яъне ки ҳама медали баландтарин олимпиадай, мехоҳем, ки олимпиада медал биёрем бо ҳамроҳи Муҳаммад. Муҳаммад дар синни наврасӣ аллакай бо заҳмати зиёд ва иродаи қавӣ ва дастовардҳои назаррас дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ноил гардидааст. Ин пирӯзиҳо самараи меҳнат, дастгирии оила ва роҳнамоии мураббиаш аст. Барои Муҳаммад ҳар комёбӣ поёни роҳ нест, балки оғози марҳилаи нав аст. Ӯ бо қадамҳои устувор ба сӯи ҳадафҳои бузург меравад, то дар оянда парчами Тоҷикистони соҳибистиқлолро дар майдонҳои ҷаҳонӣ бо ифтихор муаррифӣ намояд. Дар охир мехоҳам аз мураббии худ Аъзам Исоқов, инчунин аз президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон муҳтарам Исмоили Маҳмадзоев барои дастгирӣ ва рушди варзиш аз самими дил ташаккур мегӯям. Ҳамчунин аз падару модари азизам барои дастгирии ҳамешагӣ ба ман аз самими дил ташаккур мерасонам. Ман бисёртар кӯшиш мекунам дар оянда бо натиҷаҳои хуб парчами Тоҷикистонро дар сатҳи байналмилалӣ баланд бардорам. Таманниёти мо ин аст, ки дар оянда ба ҳамаи натиҷаҳои байналмилалӣ бо ҳамроҳи Муҳаммад сазовори ҷои аввал шавему, мақсад, медалҳои тиллода сарфароз гардем. Орзуи ман фақат Муҳаммадҷон ва Абдумоликҷонамро ба воя расона ва дар оянда ҳамин гӯштини дзюдо ба чемпионатҳои ҷаҳон, олимпӣ рафта, парчами Тоҷикистонро баланд бароранд.